Ассалому алайкум подписчикои Дангара Сити. Бачаҳо, имрӯз 1 феврал соли 2026 ноҳияи Дангара тарафи Кайонуш, яъне Молбозор айку пушти Молбозорда як хонаи фурӯшӣ. Бачаҳо бисёр талаб мекард ай Кайонуш хона биё. Ина як хона мондестем, ремонт буд шидагӣ нест. Ина дидестем ҳамин ду этажа мешавад, подвалаш пол ремонт буд шидагӣ мега, зиндагӣ мекина. 5 сотиқаи ҳавлӣ қишти пухтагӣ кард, сохтагиай, бетонай, пилтай. Ин ҳамин ҳолат дайда хона. Нақша соҳибиш қатъи маслиҳат мекунем. Номерои соҳибиш дар рӯи экран, бачаҳо занг бизанед. Нақша дидестен чӣ хелия. Занг бизан. Ман рахша мегум. Пеши Молбозор не дуюмги раста қатъи меоен. Камтар болотар дасти чапда мегардем бачаҳо. Даст чап мегардам, бо камтар болота ина Дангара тофтестай. Гаи мебро, рости гаи. Ина ден тофтеста, ина Дангара конкретно тофтеста. Иҷара чира интересоват кардам, интернет конкретно кор мекарда. Ов ҳастай, ина дидем ҳамсояш ов рехтестай бачаҳо. Свет ҳастай. Занг бизанем, хеле камай, хеле фурӯшӣ. Территорияи Кайонушта камай бачаҳо. Ина ҳам контейнерам падарка, ҳаму ки бихарагад ҳам хеле падарка мета. Диден ҳамин ҳолатда хона. Занг бизанед, бояд ду этажа мешавад, подвалшай якум этаж бо ай боло бо як хонаи дига мешавад. Она пилтаоша мондагиай. Ина бачаҳо дестан ин ҳамин хона. Якум этажа, подвалам як қариб 3 метрай. Якумай она болода пилта мондагиай, пилта дуюм этаж мешавад. Фаҳмидед? Ин ҳамин рахшай бачаҳо. Ипара. Ина пилтаош ҷа мондагиай, ҳам контейнерам падаркай мега. Успет кардаги успет карди, хеле хоноз камай. Вообще территорияи Кайонушта нафурӯхтесай хона. Сабаби зарурият ай. Ой, якам як коза ғалтагия, баъд ҳамин срочно фурӯхтестай. Занг бизана. Имрӯз 1 феврал соли 2026 ноҳияи Дангара. Деҳаи яъне чӣ бугӯ? Кайонуш. Бачаҳо ден. Ина мобаинда ҷо мондагиай. Диден? Часпидагӣ нестай, ина ҳуяй. Ҳамин 50 сантиметр ҳуй мондагиай. И парашам хай медонем. Хонада дидести бачаҳо? Он ҳамун хона, она болош пушондагӣ нестай. Ҳамин хона. Рахша дидестен? Ин ҳамин раҳай маҳаллаи 15 мегӯяд. Кайонуш маҳаллаи 15. Адреса точно гуфтем, бачаҳо занг бизанед номерошда дар рӯи экран.